ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз барои шумо махсус папринои дубайст ки санги сваровски хати задагӣ 90 сомро нишон медиҳем. Материал якм сорти дубайст ки фақат санги сваровски хати 90 сомонӣ. Чӣ хеле ки шумо да гуло тамом шида буданд, на гулои нав хати хотиррасон мекунем ки иё витрин нестанд, баъд астатка нестанд, гулои навинка нав задагӣ тайёр кардагӣ марамат кадомида ки маъқул мешавад, на гулои навинка шумо метавонед ки сразу заказ кунед, барои ки ҳаме тамом шида буда, аммо барои шумо ҳамеро бо як бор дига гирифта овардем. Марамат бинед, маъқулотуно сразу партоед. чӣ ки шумо гап зада будем ки калонтар чӣ ки мо гулоро бибинем, ина гулоиро калонтар шумо мебинед. марҳамат чизое ки ҳар гулшда мувофиқи худаш задагиай. мисол сирхда сирх задагиай, сангои сирх задагиай, бисёршуда кабуд задагиай, сафед задагиай, мувофиқи ҳамо дизайнери материал чӣ хел ранг бошад ҳам хеле задагӣ ҳастанд. инаи ҳуҷиёна средни кардагӣ имена барои тобистон кардагиай. инаи гандумаки ки шумо талабгораш бисёрай талаб кардагӣ ки ҳамира биёвед, ина марама анаи гили лолача ҳам чизое ки шумо дидестед, амё ҳози пака аст. инаи гандуми навинка, гандумаки навинка, анаиш гили баҳрӣ мегӯянд ира. анаишам ай гандумака партофта будем. анаи барои ҳоҷиё, ҳоҷихоло, ина марамат закази шумо 90 сомон, ҳамаш тоза ака ё прямой ай нав санг задагиам тайёр кардагӣ. просто распродаж ки ҳастанд арзон кардагиам. ина марамат бинед, ин сангошунам қоидавиай. анаи глина аст, кадомида ки аи гил даркор мешавад, марҳамат партоед. инаи гилшам гили хадавояй. ина апай нагинамам пайдо шид. я пай нагинам 3 солаи ай мода намеравам, ҳам манра суроғ метавам. марҳамат ина бинед, ишам аҷоиботай. ина гили компютери ки шумо маъқул буд гап зада будед. анаиш бо гили садбарг, анаиш гили баҳрияй океан. айнаиша гилша наметавон ранги садбаргай, садбаргои кимчихе садбарг. номи бисёрша шумо медонед, ман намедонам номошона, не ки гилошина хай гили компютерай, ишам гили компютерай. анишам аҷоиботай. хулоса ҳамаи расветкор шумо да ҳастай барои шумо метавонед ки барвақттар занг занед, чиба ки ё тамом шуданашон мумкинай. марамат бинед, инаи ҳоҷиёна гулои шумо дидестед, ҳамаш хадавоянд, ҳамаш барои шумо зебандаанд. метавонед ки фақат барвақттар гап занед бигиред. ини гулшам гули зурай, инишам аҷоиб гули компютер. видеоҳои ояндаи моram тамошо кунед. худоҳофиз.